дар шаҳри Хуҷанд байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна футболи духтарона ташкил карда шуд. Дар он 12 даста байни ҳам барои ба даст овардани ҷоми мудири шӯъбаи маориф қуввозмоӣ карданд. мусобиқаи мазкур дар 2 марҳила гузаронда шуда беҳтаринҳо ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. Футболи духтарона 4 рӯз давом кард, яъне шурӯъ аз санаи 18 то 22 октябр идома карда, духтарон дар намуди варзиши футбол маҳорати баланди касбиро нишон доданд. дар мусобиқаи мазкур ки байни духтарон барои дарёфти ҷоми мудири маорифи шаҳри Хуҷанд ташкил шуд, футболбозон маҳорати хуб нишон доданд. натиҷаи бозиро доварон муайян карда, ҷойи аввалро ба футболбоз духтарони гимназияи рақами 1, ҷойи дуюмро хонандагони мактаби Оксфорд ва ҷойи сеюмро футболбозони мактабҳои Гёте ва 11 сазовор шуданд. Зуршимов Нушкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.